Яъне умуман сафар, масалан, сафар агар муддати, яъне масофаи сафар шавад, яъне Хуҷанд Душанбе ин сафар, агар, масалан, мақсадаш як рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз, 4 рӯз бошад агар, вай чӣ ҳисоб мешавад? Яъне вай мусофир мешавад, вай мусофир. Яъне ҳозир аз Хуҷанд Душанбе омада истодааст, гуфт, ки ман 3 рӯз меистам ё 4 рӯз меистам, гуфт 4 рӯз, нияташ 4 рӯз буд, вай халос, вай мусофир ҳисоб мешавад. Фаҳмидед? Аз ҳамин Хуҷанд, ҳамин хонаҳои Хуҷанде ки тарк мекунад, яъне яъне Хуҷанд навистагӣ меред, ки яъне чи ҷои ҳамин, яъне роҳи сафед навистагӣ, ҳамин роҳи сафеде ки мегузаред, халос, шумо чӣ ба даромадед? Яъне мусофир шудед уже шумо. Маънош ин не, ки яъне шумо ҳар рӯз ҳамин роҳи сафед баравед, шумо мусофир. Не, шумо ба нияте ки ҷо рафта истодаед ҳозир, ба нияти Мастҷо рафта истодаед ҳозир, ё ки Душанбе, ё ки Уротепа, ё ки Панҷакен, ё ки Айнӣ рафта истодаед, ҳамин вақте ки вай маънош не, ки 100 километр яксапи не, ҳамин Хуҷанда деволҳои хонаҳои Хуҷанда ки тарк кардед, ғоиб ки шуд аз шумо, қафои шумо бомонд, халос, намози қасра хондана сар мекунед. Ниятун ва вақте ки Душанбе ба омадед, ниятун як рӯз ё ки 4 рӯз буд, қаср мехонед. Лекин анакнун 5 рӯз ки шуд, ниятун 5 рӯз мондан бошад, вай шумо чӣ мешавед? Муқим ҳисоб мешавед. Лекин ҳамин чинда аз Хуҷанд то Душанбе рафтана шумо мусофир, ҳамин роҳанда шумо чиед? Мусофиред. Яъне чанд, ҳамин 8 соат, 10 соат раҳ меред, ҳам мобайни 10 соатанда намозҳои, масалан, чи қаср мехонед мусофир. Душанбе ба ки даромадед, халос, шумо чӣ мешавед? Муқим мешавед. На, фақат роҳанда, фақат роҳанда ин одам мусофир. Яъне ҳозир, масалан, Душанбенда мақсадиш 10 рӯз мондан, Хуҷанд ватани худаш, хонаш, Душанбе мерад, Душанбеам барои ин чӣ мешавад? Ватан мешавад. Агар 10 рӯз мемонда бошад, хона мешавад, халос. Инам чӣ мешавад? Яъне маънош ки Душанбеам хонашу, Хуҷандам хонаш мешавад. Фақат ҳамин роҳанда чӣ мешавад? Яъне ин мусофир мешавад роҳанда. Хуҷанда гузаред, баъзе сразу хонаи нов, ҳамин шаҳар, масалан, урфи одатун, яъне Хуҷанд куҷо ба тамом мешавад? Ҳозир, масалан, Мадина ҳам, Мадина куҷо ба тамом мешавад? Яъне ҳозир тарафи Макка рафта истода бошед, Зулҳулайфа ба рафта, Мадина тамом шуд, халос, Зулҳулайфа тамом мешавад. Зулҳулайфа Мадина чӣ мешавад? Яъне тамом. Ё ки тарафи Риёз рафта истед, тарафи Риёз рафта истед, ҳамин чия гузаред, ҳозир, масалан, Холидия гузашта, масалан, ҳозир ин тарафи Бадрони, Бадрони ҳам маҳалли Бадрони нав шудагӣ, ҳам Бадроне ки гузаштед, халос, барои шумо чӣ шуд? Мусофир мешавед. Ё ки Табук рафта истода бошед, Табук рафта истода бошед, яъне ини чи айку, ине муҷаммаи Қуръон, фабрикаи Қуръон айку, ҳамин ҷое гузаштед, светофор мемеад, ҳамин светофор гузаштед, Мадина барои шумо тамом шуд яъне.